ассалому алайкум бинандагони азиз ва мувофиқи хоҳиши шумо худи ман ин қиссаеро ки эҷод кардам барои шумо қироат мекунам. бо мо бошед. ин дар бораи як подписчики мо мебошад, номаш хиёнат. лола аз шиддати қаҳру рашк намедонист ки алами дилашро чӣ хел холӣ кунад. кӯдаконашро хобонду оҳиста оҳиста либосҳояшро пӯшида берун баромад. фасли хазон тирамоҳ буду кам кам борон меборид. лола бечадр дар чунин ҳавои романтикӣ гардиш карданро дар танҳоӣ аз давраи наврасияш бисёр дӯст медошт. аммо ҳоло дилаш пур аз дард, розу ниёз. мехост як ҷангале беодамро биёбаду бо тамоми қувваташ дод зада ғамашро барорад. хиёнат. оҳ марди хонадонам, падари фарзандонам, чаро ба ман дурӯғ гуфтӣ? охир ҳарду шаби тӯй аҳд кардем ки то дами марг ба ҳамдигар хиёнат намекунем. оҳ марди бевафои ман. чаро ва чароҳои зиёде. лола ашки чашмонашро пок карда болои хараке нишаст. лола баъди хатми мактаб ба омӯзишгоҳи тиббӣ дохил шуда онро бо дипломи сурх дар соҳаи духтурӣ кӯдакона хатм намуд. мехост ба донишгоҳи тиббӣ дохил шуда таҳсилашро идома бидиҳад. аммо тақдиру сарнавишт будааст ки бо Парвиз тасодуфан дар автобус шинос шуданду бо як дидан ба қавле лайливу маҷнун гаштанд. Парвиз бо ӯ қариб 1 сол ошиқӣ карду сипас хостгоронашро фиристод. тӯй хоксорона баргузор шуд. арӯсро ба хонаи бахташ гусел карданд. лола зуд бо хушдоману қусури меҳрубонаш унс гирифту дар ин хонадон худро хушбахттарин зани дунё эҳсос мекард. зиндагиашон ширину гуворо мегузашт. дере нагузашта пай ҳам духтарча таваллуд кард. аммо дирӯз хоҳараш гуфт ки лола дар бозори корвон язнаро бо як зани хеле зебову ороста ва писарчаи тақрибан 8 сола дидам ки харид доштанд. он писарча дасти язнамро сағ дошта дада мегуфт. лола бо қаҳр гуфт: хоҳарҷон, шӯхӣ накун. язнат ин хел одам нест. ман дӯсташ медорам ва бовар дорам. аммо дар дилаш як сиёҳӣ омаду рашк гулӯгираш кард. шабона дар танҳоӣ аз шавҳар суол кард: дадаи Сумайяҷон, як чӣ пурсам? фақат росташро гӯед. майлаш. шумо дар бозори корвон бо кӣ будед? занак, ман медонистам ки дер ё зуд ту ин ҳаёти пинҳонии маро хоҳӣ фаҳмид. ман дигар пинҳон намекунам. пас росташро мегӯям ба ту. Парвиз бо Фахрия аз давраи донишҷӯӣ ҳамдигарро дӯст медоштанд. баъд Фахрияро падару модар маҷбурӣ ба дигар нафар ва шавҳар медиҳанд. шавҳари Фахрия дар муҳоҷират аз коронавирус вафот мекунад. Фахрия гашта ба хонаи падару модар меояд, аммо бо шиками дамида. писарча таваллуд мекунад. Парвиз ки ӯро дӯст медоштааст, аз шавҳар ҷудо шуданашро фаҳмида боз дар ҷустуҷӯяш мешавад. ҳамин тавр онҳо пинҳонӣ никоҳ мекунанд ва Парвиз барояш дар ноҳия хона иҷора ба муддати дароз мегирад. лола бо 2 дидаи ашкбор гуфт: ӯро дӯст медоштӣ, чаро меро фиреб кардӣ? ман ошиқи туям, бе ту мемирам гӯям, қасам хӯрдӣ. чаро маро гирифтӣ? кани ҷавоб те? чунки падару модарам доимо дар ҳасрати дидани туи домодии ман буданд. ман дар симои ту зани беҳтаринро дарёфтам ва туро интихоб намудам. бовар кун, ба ту меҳр дорам, аммо Фахрияро ба ҷонам баробар дӯст медорам. ҳар деви шумо бароям азизед.
ба ту як савол: оё метавонад дар як дил ду муҳаббат ҷой дошта бошад? ҳо, на. боз савол: ту метавонӣ маро бо дигар мард бубинӣ? На, ман туро мекушам. пас бидон ки ин кори ту бароям хиёнат аст. бисёр ба дилам зарба задӣ, диламро шикастӣ. онҳо то субҳ гап заданд, аммо Лола ҳеҷ ӯро бахшида наметавонист. шавҳараш бо қаҳр гуфт: ё ба тақдир тан медиҳӣ, сабр мекунӣ ва ё мо ҷудо мешавем. тамом, ман гапамро гуфтам. хуб фикр кун. Лола муддати 2 рӯз аст ки хотирпарешону гирён аст. ҳеҷ ин амали шавҳарашро бахшида наметавонад. зери лаб худ ба худ мегӯяд: ман туро бахшида наметавонам, дилам шикаст. Лола аз харак бархесту пиёда гардиш карда ба хона омад. шавҳараш бо духтараконаш шӯхию бозӣ карда менишаст. аз дил гузаронид. фарзанд бо падару модари худаш хушбахт аст. аммо бо ин дили шикаста чӣ тавр зиндагӣ кунам? дӯстони азиз, нуқтаи назари шуморо нисбати тақдири Лола дар комментҳо фаҳмиданем. бо мо бошед ва агар бисёртар мухлиси он ҳастед ки қиссаҳоро хонем, нависед. бо мо бошед.